барои розыгрышаи мошина кардан мо да 20 спонсор дар кораи ва кадоме ки мехоҳад спонсор шава ба рақамҳои зерин мо да бинависа ва мо мефаҳмонемш ки чӣ хел ӯ метавонад спонсори мо бишава. Mazda 3 а якта подписчик мешава ва спонсор соҳиби як қопча подписчик. салом алейкум тамошобинони муҳтарам. бахши навбатии барномаи хабарро пешкаши шумо мекунем. Эрнесто Вальверде бозгашти Неймарро танҳо овоза номид. Тренери асосии Барселона Эрнесто Вальверде бори дигар бозгашти Неймарро шарҳ дод. ӯ қайд намуд ки аз бозингароне ки айни ҳол дар тимаш ҳастанд розӣ аст. Бозгашти Неймар ин танҳо овоза аст. ҳоло мебинем ки чӣ гуна мешавад, гуфт Вальверде. Гап дар он аст ки ман тренерам ва танҳо бо бозингарони дастаам кор мекунам. онҳо бозингарони хубанд. дар мавсими гузашта ҳамаи чӣ қариб ки олӣ буд. кӯшиш мекунем ки натиҷаҳоро хубтар кунем. Теннисисти испаниягӣ Рафаэл Надал аз бозии худ дар якчорфинали турнир дар Монреал пурра розӣ монд. ӯ теннисисти италиягӣ Фабио Фаниньоро дар 3 сет шикаст дод. сабаби зуд дигаргуншавии бозиро ёфтан душвор аст, мегӯяд Надал. ҳамааш хело зуд гузашт. баъзан бозингар ҳангоми ғолиб омадан дар сети якум метавонад хуб рушд диҳад. импулси рақибро доштан душвор аст. аммо ҳатто ҳангоми дар якум сет мағлуб шуданам ман фикр мекардам ки ҳамааш хуб аст. ман ҳис мекардам ки хуб бозӣ карда истодаам. Конор Макгрегор: ман барои миллиардерҳо ҷанг мекардам, акнун яке аз онҳо шудам. варзишгари ирландӣ Конор Макгрегор худро миллиардер номид. дар саҳифаи инстаграми худ варзишгар аксе гузошт ки дар зераш навишта буд: шоҳи мандинго. ман барои миллиардерҳо меҷангидам, акнун яке аз онҳо шудам. аз рӯи маълумотҳои журнали Forbes, даромади Макгрегор дар соли 2018 $47 миллион ташкил дод. Мактабачаи рус рекорди нави ҷаҳонӣ дар бардоштани штанга гузошт. Владислав Черпанов аз Кировская област рекорди навро дар бардоштани штанга гузошт. дар 25 дақиқа ӯ 701 маротиба штангаи 10 килограммаро ки ними вазни ӯро ташкил медод бардошт. дар умум ӯ 7 тонна 10 килограмм бардошт ки дар ҷаҳон то ҳол ягон кӯдак дар як падход ин корро иҷро накарда буд. Алисон раздивалкаро бо аробачаи маъюбӣ тарк кард. дарвозабони Ливерпул Алисон дар бозии якуми тури чемпионати Англия бар зидди Норвич захм бардошт. бозингари бразилиягӣ раздивалкаро бо аробачаи маъюбӣ тарк кардааст. баъд аз бозӣ тренери асосии даста Юрген Клоп эълон намуд ки Алисон дар суперкубоки УЕФА бар зидди Челси бозӣ карда наметавонад. Ҷошуа тасдиқ кард ки бой реванш бо Руис дар Арабистони Саудӣ баргузор мегардад. муҳорибаи байни боксёр Энди Руис ва Энтони Ҷошуа 7 декабр дар Эр-Рияд баргузор мегардад. дар бораи ин муштзани бритониёгӣ дар твиттери худ хабар дод. аз рӯи маълумотҳо маблағи умумии бой $100 миллион ташкил медиҳад. ман метавонистам ё беҳтарин шавам ё бехона. теннисисткаи ҷопонӣ Сирена Уильямсро дар корт мағлуб намуд. ӯ наздик аст ки миллионҳои ӯро низ гирад. ин ситораи варзиши теннис дар муддати як сол даромади худро 6.5 маротиба зиёд кард. аз рӯи маълумотҳо варзишгар дар Олимпиадаи 2020 дар рейтинге аз ҳама варзишгарзанони сердаромадтарин дар ҷаҳон дар ҷои аввал меистад. фанат Неймарро аз пушти зарба ба рӯяш ба суд дод. бозингари бразилиягии дастаи ПСЖ Неймар бо парвандаи ҷиноятӣ аз тарафи мухлис рӯбарӯ шуд. шикоят ба ҳамлагари 27-сола аз ҷониби прокуратура 9 август пешниҳод шуд. ҷабрдида мухлисе буд ки Неймар баъд аз мағлубият дар финали ҷоми Франсия ба рӯяш зада буд. ин ҳолат ҳангоми гузаштани даста аз назди трибунаҳо рух дод. Неймар нахост ки ӯро ба навор гиранд ва ҷавонро ба рӯяш зад. чунин рафтор аз тарафи Федератсияи футбол беаҳамият намонд ва Неймарро тӯли 3 бозӣ дисквалификатсия карданд. Лукако дар Интер рақами Икардиро гирифт. бозингари нави Интер Ромело Лукако дар зери рақами 9 бозӣ мекунад. хотиррасон мекунем ки Интер дар бораи гузаштани Лукако 8 август эълон намудааст. бо ҳамин барномаи имрӯзаи мо ба итмом расид. ба канали мо обуна шавед, зангулаву лайкро низ фаромӯш накунед. агар хоҳед ки чунин барномаҳо зиёдтар шаванд, ба ссилкаи зерин дар омада моро дастгирӣ кунед. хайр.